ба ифтихори рӯзи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар амфитеатри тозабунёди шаҳри турсунзода бо иштироки фаъолон, аҳли зиё ва ҷавонони фаъол чорабинии тантанавӣ баргузор шуд. муовини якуми раиси шаҳри турсунзода остоназода Саид Амин Ҳазрат аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода иштирокдорон ва кулли сокинони шаҳрро ба муносибати ин санаи фархунда муборакбод намуда иброз дошт ки агар ниёгони соҳибхирати мо дар тӯли асрҳо забони тоҷикиро ҳамчун забони ҳикмат, шеъру адаб ва андарзи ахлоқ ба ҷаҳониён шинос карда бошанд, дар даврони истиқлолияти давлатӣ бошад, муҳтарам пешвои миллат бо забони шевои модарӣ аз минбарҳои бонуфузи байналмилалӣ суханронӣ карда масъалаҳои муҳими ҷаҳонӣ аз қабили сулҳу амният, дӯстиву бародарии оламиён ва масоили экологиро мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор доданд. дар ин чорабинӣ аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода ба фаъолони шаҳр ки ба пешрафти иқтисодиёту иҷтимоиёт саҳми арзанда гузоштанд ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. кормандони оркестри симфонии давлатии дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри турсунзода бо суруду тарона ва намоишҳои ҷолиб як барномаи консертӣ пешкаши ҳозирин гардониданд. дар ҳақиқат имрӯз ҳар яки моро низ зарур аст ки ин рисолати таърихӣ ва суннатҳои неки миллиро идома бахшида кишвари худро ба мулки ободу зебо табдил диҳем ва як сарзамини пешрафтаву шукуфоро барои наслҳои оянда ба мерос гузорем, то ки онҳо дар фазои сулҳу осоиши пойдор ва ваҳдати ҷовидонаи миллӣ зиндагӣ карда ватани муқаддасамонро ҳифзу нигаҳдорӣ намоянд.